ассалом тамошобинони азиз, соза нағзаи саломати хубай. Дӯстони азиз, боз ҳам навинка мешавад аз бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, тарафи Тилло бозор, сеюм қатор. Инчунин рақамҳои савдогара ман мемонам. Марама чизеро ки нафаҳмидед, аз хучон пурсед. Ҳозир пеш аз давом додани навор мехоҳам шумода як хушхабара расонам. Духтарако ба наздикӣ дар Тоҷикистон ширкати Атомӣ кушода мешавад. Атомии корейскии косметика. Касе ки хоҳиш кор кардан дора, марҳамат нависед нами рақамҳое ки ман мемонам. ҳозир я видеоча мемонам, тамошо кунед, мефаҳмед. Беҳад кор осонай, балтон намесӯза, хариди зиёдатӣ надорен дар уҷа. Баъдан аз Испания бо намеафтен духтаро, дар як сол 2 маротиба ҳамаги харид мекунен, тамом. Хулас видеочаро тамошо кунен, баъдан баъд навори имрӯза давом меёбад. Ира бинен духтаро, як зубной пастаи Атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати Атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. Духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен, тамом. Маҳсулотҳошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. Ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои ана тамошобинони азиз. Анам хел новинка омадагиай, чанд расветка беҳад хушрӯ. Материалошон кожая, кожнян, эко кожаян, бо начос доран. Мана остиношон 3/4 беҳад рангакои хушрӯ. Размерашон чӣ хелай? 46. Аз 48 то 56 размер дора. Нархшон 450. нархошон 450 сомонай. Духтарако бо метавонед ҳамроҳи савдогарам суҳбат шавед, бо арзон мекунанд. Баъд бо духтарако аз ино нишон дода будам, аз ино боз ҳам бори новинкада овардан барои беҳад хушрози харидастиян. Турецкия на чанд сомон? 420 сомонӣ, тоза туркишай. Бинен чӣ хел расветкаҳои бисёр овардиян. 6 ранг размеро ҳастай. Духтаро марҳамат метавонед аз иноям гирен. Инчунин аз занаи модел омад. Ино чанди? Ино 420 сомонӣ, Турция. Турецкишай. Духтарако 420 сомон. Мана беҳад рангакои хушрӯ. Дарозишон тозонуая, аз зону поёнтар меистад дарозишон. Мана беҳад рангакои хушрӯ. Аз 38 то 48 турецкира размер аст, яъне то 56-58 худмона тақрибан. Мана баъдан бо аз анаин новинкаҳо омадай. Ина духтаро чандта расветка. Ино чанд сом? این مدلش 420 сомона, а این مدلش 480-450 метем. Ина духтаро 420 сомона на ин модел шай, ана 480 сомонӣ бана ин модел бо арзон мешаванд. Ино тозо шай духтаро, паделкаш нест. Озӣ бисёр буромадагиай бузорда. Ина бо як маротиба духтарако хутон омада муқоиса кунен, бинед аз пеш. Мана капюшон дорай 480 сомон. Размерашон чӣ хелай? стандарт будай размерашон духтарако. Баъдан бо инам хеле ваё омадагиай, безрукавка омадагиай. Диден калта дароз ҷа чанд моделай. ҳозир ман нишон метавам якта ба якта. Бинед чанд расветка дора. Хушрӯан. Мана аҷоиб фасонак. нархшон чандай? Ино 200 сомона. 200 сомона духтарако. Бо омадай пеш бинен хутон. Качествошон нағзай. Мана свитрам бори новинка. И чандай? 160 сомона расветкаш астай раваша. 160 сомона расветка доштай духтаро. Пат намезана хушрӯво. Мана хоҳишмандо бо омада аз пеш хутон бинен. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвонаиҷа, тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор. Хулас ина ин хел дарозош ҳастай. Дарозош чандай? Дарозош 280 сомона бо арзон мешавад. 280 сомон бо арзон мешавад. Бинен чӣ хел стилиш хушрӯча, беҳад фасонак. Баъд инчунин туника омадагиай, вязаный, ана шанелко фасонай беҳад хушрӯ рангош. Нархашон чандай туникора? 180 сомона. 180 сомон.
манам биязини. Баъд анаи ваё джинса пристабден духтарҳо дарози фасонакан джинсои туркӣ чанд сомон ваё? 320 сомон турецкия духтарҳо. Марҳамат, хоҳишмандо. Мана ин ғавсай духтарҳо, баъд вязкашам сахтаки хушрӯвай. Мана бо биёин турецкия я? 180 сомон. Турецкия духтарако 180 сомон бори туркӣ. Баъдан духтарако аз анаи кардигано хостум нишонтон диҳам. Чанд та ранг дорада кардиган? Ино чанди? Аҳа. Хамелеон 200 сомон, анаи дит намуди дигаш 300 сомон. Инош чи? 250. Инош 250. Ҳамаш турецки духтаро. Мана. Баъд инаи киртош чи? Киртаян? 220. Киртои базови доштиян, ина чанд ранга 220 сомони. Инчунин анаи нохушрӯ бори новинка. Брукам дора ё худаш тоқай? Анаин киртои турецки ғавсаки хушрӯ чандай? 280 сомон. Ина балшмерка доран, ина рангоша бинан чихе хушрӯ духтарако 280 сомонан. Ана ҳозир ман пеш бо шумода нишон диҳам вязкаша. Мана чиқа рангакои хушрӯ. Ана баъд инаи двойкаҳо ҳаста. Двойкаҳо чандай? Ина 200 сомон. Ира бинен тозонуай хушрӯи бадай бо фасонаш аҷоиботай бо кори дастӣ дорад. Мана нигинчо. Ай ангорка чандай? Ангорка 280 сомон. Мана 280 сомон ангорка двойка ҳамроҳи брукшонан. Чӣ хеле медонед ангорка? Беҳад моли нағзай. Аз ин чанд расветка бидай духтарако бо метавонен омада бинен. Инчунин анаи алпакаора ма дафъаш нишон дода будам. Бисёр хоҳиш кардан ки и дафъа рафтед бо хушрӯтар аз пеш нишон диҳед. Марҳамат духтаро. Нархошон чандай? Ино 420 модалаш. Мана бинен ино 420 сомонан. Дар розакай без размерниян аст, стандартан размерошон. Ҳам қарангошон хушрӯвай духтаро. Хубиш дар инай ки ҳечи намешава. Шушта мепӯшед. Ҳам ғавсакай, ҳам качестваш гарини бадай. Беҳад хушрӯвай. Ино чанда? Ино 420. Анаём 420 сомон будай. Мехошон ҷудо мешавад. Мана остиношон ино ҷудо мешава. Без рукавка мешаванд духтаро. Анаи ду тарафа бо мешава пӯши. Я тарафаш сафед, я тарафашам хе коричневӣ. Анаи пандачаи сафеди чандай? 400 сомон. Ия мехушк шуда мешава. Ҷудо мешада. Баъд духтарако ина ин қисми болода ино арзон шидана без рукавко 350 сомони 400 буд, ҳозир 350 сомони шидагай. Беҳадам хушрӯвай туркӣ. Мана драповияй гарданакош аҷоибот. Мана ин ино чандаи без рукавкотон? 160 сомони ана без рукавкои курткаги каседа дар кор боша. Марҳамат ҳастай. Ана баъд духтаро қисми дӯстдоштаи мо бу шумо и қисми распродажа. Бинед чиқа бисёр борора распродажа кардагиам бо нархҳои арзон. Ина мисол спорт стил анами двойка чанд сомон? 150 сомон. Инам хе кирта кати спортивкаш. Мана беҳад хушрӯвай 4-5 ранг доран азу киртаву спортивка. 150 сомон аму двойка. Ина бо иш бо дигар хе модел. Ина бинен кати кирташ и чандай? Ишам 150 сомон двойка. Иҷада спорт стило диден дарози хушрӯ. Ҳамашон 150 сомони. Ина рангошонда гап нест. духтарако як маротиба дигар такрор мекунам ки ин наворе ки ҳозир мебинед аз бозори Корвонай тарафи Тилобозор 7 дарвоза 3 қатор. Рақамҳои савдогарам ҳастай. Чизе бо намефаҳмен ё ин ки даставка мехоҳен марамат хучонда нависен. Иша бинен чихе хушрӯ бомбербаринай. Мана 120 сомон кати брукуш. Мана дар розакай духтаро бурд мекунед. Беҳад хушрӯай материалошон. Баъд вилвето ҳастай двойкоҳо кати брукошон. Ино чандан? Ино 130 130 сомон. сомон кати брукуш. Мана тройка чанда?
ва тройкаям аста 150 сомон вилвет туника брук ва курта брук диден пад наметиан вилветои хушрувай ичи ай ана ин чандай инаиша бинен кати брук 130 сомон иҷада бисёрай духтаро распродажашон беҳад бисёрай ҳамаи чи ҳаст и чандай бруккати и бамбука бинен чихе хушрӯ 130 сомон ҳамроҳи брукшай барои домашний вариантам беҳад нағз 130 сомон ана баъдан турецки платёра бинен чихе хушрӯ вяскора 150 сомонӣ кардагиян иҷада бисёрай духтарако мана аз пеш бинен распродажа беҳад зиёдай ҳамаша иҷада мондагӣ нестан бо биёен хитон бо дигар намудорша нишон метиҳанд метавонен ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ҳамаи платё турецки мана ин дарозо диден духтарако инчунин дар иҷа шумо юбка брук кожуни юбқаҳо брукҳои джинс ҳамаи чӣ меёбен марҳамат бо нархҳои дастрас ҳар он чизе ки ҳози мода шидага иҷада ҳастай духтарако биёен бо ай наздик бинен мана брукакҳои фасон ҳамин модела сурача мада партфта будан ки ҳамин модела бозорда дидед видео кунед марҳамат анами нуқтаи савдода ҳастай чандай нархаш 180 сомон тоза джинси ғафси хушрувай хулас биёен бохтон аз пеш бинен бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад хайр саломат бошед.